аз ҳукумати Бадахшон хабари барканории раиси вилоят Алишер Мирзонободро рад карда гуфтанд ки хабар асоси воқеӣ надорад. ҳамчунин ҳукумати вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз поёни эътирозҳои чоррӯза хабар дода мегӯяд миёни намояндагони эътирозгарон ва тими гуфтушуниди ҳукумати вилоят тавофуқоте ба даст омадааст. сухангӯи ҳукумати вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ғолиб Ниятбеков дар суҳбат ба хабаргузории Азия Плюс гуфтааст ки хабари дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардидани тағйироти кадрӣ дар вилоят ва аз вазифа сабукдӯш гардидани раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Алишер Мирзонобод бар асоси паёмадҳои ҳаводиси чоррӯзаи ахир асоси воқеӣ надошта аз симаташ барқарор нашудааст. ба гуфтаи манбаъ баъди гуфтушунид мардум майдонро тарк карда гирду атрофи майдони марказӣ бо кӯмаки кормандони ҳукумат ва ризокорон шабона пок ва тоза карда шуд, аммо ҷузъиёти тавофуқоте ба даст омада то кунун расонаӣ нашудааст. ёдовар мешавем ки 25 ноябр дар назди бинои ҳукумати вилояти Бадахшон шуморае аз сокинон даст ба нишони эътирозӣ заданд. ҳамоиши эътирозӣ дар пай кушта шудани як сокини деҳаи Тавдеми ноҳияи Рӯшқалъа Гулбидин Зиёбеков сурат гирифт.